бо татбиқи барномаи рушди деҳот тавассути муносибатҳои бозоргонӣ ки дар доираи он лоиҳаи механикунонии соҳаи кишоварзӣ амалӣ гардонида мешавад, хоҷагидорони мамлакат имкон пайдо мекунанд то аз техникаву мошиналотҳои муосири соҳаи кишоварзӣ истифода карда ҳосили зироатҳои киштшавандаро афзун намоянд. дар шаҳри ҳисор бо иштироки намояндагони вазорати кишоварзӣ, донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шотемур, шарикони рушд ва хоҷагидорон аз ҷониби ширкати Агралис Тоҷикистон намоиши техника ва мошиналотҳои кишоварзӣ баргузор гардид. барномаи рушди деҳот тавассути муносибатҳои бозоргонӣ аз соли 2022 то соли 2027 тавассути ҷалби сармоя ва ҳамкории бахши хусусӣ бо ҳукумати мамлакат амалӣ гардонида шуда. дар доираи он ба кишоварзон хизматрасониҳои техникии кишоварзии замони муосир пешниҳод гардида ба баланд бардоштани иқтидори истеҳсолии заминҳои киштшаванда, инчунин омӯзиши деҳқонон бо роҳи табодули таҷрибаи пешқадам равона карда мешавад. ин мошинҳое мебошанд ки ба талаботҳои агротехникӣ барои хусусан коркарди хок, парвариш, кишт ва ҷоморӣ ки ҷавобгӯ мебошанд. ва ин мошине ки ҳозир дар наздаш ҳузур дорем, ин мошини яке аз мошинҳои муштарак барои ҳам коркарди хок, ҳам ворид кардани нуриҳои минералӣ, ҳам киш кардан ки истифода бурда мешавад. мо метавонем ки тавассути ин мошин муштарак ҳам кишти зироатҳои ғалладонагӣ аз ҷумла масалан ҷувори маккаи донро гузаронем, якбора хокро коркард карда, заминро тахту ҳамвор намуда, дар чуқурӣ анмо талаботҳои муқарраршуда кишти ҷувори макка ёки дигар намуди зироатҳои ғалладонагиро киш карда, дар ҳамин маврид, дар ҳамин раванди коркард тавассути ҳамин мошини муштарак нуриҳои минералиро ки дар қаъри хок ҷойгир карда гузарем. трактору комбайнҳо ва дигар мошиналотҳои кишоварзӣ дар намоиш гузошта шуда ба шароити хоку иқлими Тоҷикистон мутобиқ ҳастанд ва истифодаи чунин техникаҳо барои риояи агротехникаи кишт ва таъмини нашъунамои хуби зироат тавсия дода мешавад. ҳамзамон барои фермаҳои чорводорӣ таҷҳизоти сайёр барои истеҳсоли шир, мошиналотҳо барои ҷамъоварӣ, реза кардан ва дарза намудани хӯроки чорво ва навъҳои гуногуни тухмиҳои хушсифат пешниҳоди ҳозирин карда шуд. ҳангоми истифода барои чунин техникаҳои пурсамар ва каммасраф мо метавонем ки истеҳсолоти маҳсулоти кишоварзиро баланд бардорем ва баҳри таъмини озуқавории ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми худро гузорем. Техникае ки пеш мо истифода мебурдем, дар як рафт танҳо фақат як амалиётро иҷро мекард. имрӯз мо мебинем ки мошиналотое ки имрӯз пешниҳод шудааст, дар як рафт якчанд амалиётро иҷро менамояд ки барои пешрафти кори кишоварзон самараи хуб медиҳад. сипас дар минтақаи таҷрибавӣ бо истифода аз чунин техникаи муосир ва тухмиҳои хушсифат кишти ҷувори макка гузаронида шуда, ҳолати кории техникаҳо мавриди санҷиш қарор дода шуд. дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат дар кишвар барномаҳои гуногун ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ ва мутобиқ ба талаботи шароити дигаргуншавии иқлим дастрасӣ хоҷагидорон кардани техникаи муосир, таҳким бахшидани таҷрибаи муосири кишту парвариши зироат бо тухмиҳои хушсифат таъмин намудани хоҷагидорон ва ба роҳ мондани гирифтани 3-4 ҳосил аз як қитъаи замин амалӣ карда мешаванд. дар ин замина пешниҳоди имтиёзу сабукиҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва дастгирии бахши хусусӣ барои давра ба давра амалӣ намудани яке аз ҳадафҳои стратегӣ таъмини амнияти озуқаворӣ заминаи мусоид фароҳам меорад.